ассалому алайкум тамошобинони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатии барномаи иттилоотии хабар дар студия Манижа Исмоилова. 3 сентябр дар шаҳри Владивостоки, Русия, мусобиқаи байналмилалӣ ба номи асосгузори ҷудо Дзигару Кано баргузор мешавад. Дар мусобиқаи бо нуфузи ҷаҳонӣ варзишгарон дар ду даста тими мунтахаби Русия ва дастаи яккачини ҷаҳон бо ҳамдигар сабқат хоҳанд кард. Сомон Маҳмадбеков ягона паҳлавони Тоҷикистон аст, ки ба ин мусобиқа роҳ ёфта дар вазни 73 кило дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷаҳон ширкат мекунад. Қаҳрамонони ҷаҳон, ғолибони чемпионатҳои Аврупову Осиё, ғолибони ҷомҳои ҷудо, инчунин барандагони унвонҳои қаҳрамонии тозкулоҳи бузург дар риштаи ҷудо аз Тоҷикистону Туркия, Олмон, Нидерланду Фаронса ва Маҷористон дар як дастаи воҳид муқобили мунтахаби Русия рақобат мекунанд. Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон барои баланд бардоштани сатҳи дониши варзишӣ ва беҳтар намудани кори мураббиёни лигаҳои наврасон ва ҷавонони кишвар як семинари омӯзишӣ баргузор кард. Дар семинар сармураббии дастаи Истиқлоли Душанбе Виталий Левченко, ки дорандаи дараҷаи прои УЕФА мебошад, ба иштирокчиён дар мавзӯи таҳлили бозии рақиб ва равиши тамрин дар Испания суҳбат кард. Сармураббии дастаи Истиқлоли Душанбе Виталий Левченко бо даъвати Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон дар меҳмонхонаи Серенаи Душанбе барои сармураббиёне, ки дар лигаҳои наврасон ва ҷавонони Тоҷикистон пешсаф миёни футболбозони 14, 16 ва 18 сола фаъолият доранд, семинари омӯзишӣ доир кард. Мавзӯи асосии семинар таҳлили бозии рақиб ва равиши тамрин дар Испания буд. Семинар дар шакли муколамаи ошкор сурат гирифт, ки дар он иштирокчиён имконият доштанд ба саволҳои худ посух гиранд. Образование тренеров является большим приоритетом для нас. Федерация футбола Таджикистана, детская мужская лига большое внимание уделяет образованию тренеров. К сожалению, за пандемию последние 2 года не было возможности проводить такие семинары. Сегодня мы проводим сейчас семинар, пригласили Виталия Левченко. Пользуясь случаем, хотели поблагодарить за то, что нашел время, Виталий Григорьевич. Семинар проходит для тренеров лиг Ю-14, Ю-16, Ю-18. Всего в семинаре принимают участие 30 тренеров. Тема семинара – анализ игры соперника и новые методики тренировок. طبق اطلاع سرمربی دسته استقلال دوشنبه ویتالی لفچنکو برنامه سمینار مخصوص برای لیگ‌های نورسان و جوانان تهیه گردیده بود. علاوه بر این سرمربی استقلال تجربه اندوخته خود را در روند فعالیت در لیگ‌های عالی و لیگ قهرمان‌های آسیا به اشتراکچیان سمینار آموزاند. Анализ игры очень важен для любого тренера, не только юношеской команды, но и профессиональной команды. Поэтому в этом отношении мы разобрали, на что надо акцентировать внимание, какие есть 4 основных фазы разбора игры. Я думаю, эта информация полезна для наших тренеров. Переходя ко второй части семинара, методика подготовки юных футболистов, я думаю, что здесь тоже интересно. Будет очень много информации. Информация будет касаться, в каком возрасте, какие качества надо развивать, когда есть сенситивный период, это период полового созревания, какие нагрузки можно давать, какие нагрузки нельзя давать в этот период. То есть вся эта информация, может кто-то знает из тренеров, может кто-то обновит это в памяти, но она полезна, она как бы продуктивна, информативна, поэтому я думаю, что этот семинар даст в информативном плане очень много информации тренерам, и они ее возьмут и с удовольствием будут пользоваться в своей практической работе. ёдовар мешавем, ки сармураббии дастаи Истиқлоли Душанбе Виталий Левченко дорандаи дараҷаи мураббии прои УЕФА мебошад. маҳз бо кори пурсамари ин мутахассис дастаи Истиқлол ба марҳилаи 8-1 ниҳоии лигаи қаҳрамонҳои Осиё роҳ ёфт. Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон дар оянда низ нақша дорад, то чунин семинарҳои омӯзиширо миёни мураббиён доир намояд. Мунтахаби футболи Тоҷикистон миёни ҷавонони то 23 сола 1 сентябр барои вохӯриҳои дӯстона бо ҳамсолони худ аз Баҳрайн ба Манама рафт. Рақобатҳои санҷишӣ рӯзҳои 3 ва 6 сентябр баргузор мешаванд. Ба ҳайати дастаи мо 23 бозигар аз ҷумла 2 легионер, нимҳимоятгари навбаҳори Ӯзбекистон Эҳсони Паншанбе ва ҳамлагар Шаҳром Самиев аз Торпедо Белази Беларус даъват карда шуданд.
ахиран варзишгарони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ дар чанд мусобиқа баромади бо муваффақият дошта бо медалу нишонҳо ба ватан баргаштанд. Ин варзишгарон ҳамакнун аз сӯи Федератсияи мазкур мавриди қадрдонӣ қарор гирифтанд. Тафсилот дар гузориш. давоми як моҳи гузашта варзишгарони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ чемпионати ҷаҳон ва чемпионати кушоди Аврупо иштирок намуда соҳиби унвони қаҳрамон ва нишонҳои ин мусобиқаҳо гардиданд ки чунин натиҷаҳо дар риштаи муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ камназир мебошад ва ба ҳамин хотир пас аз бозгашт дар ватан мавриди қадрдонӣ қарор гирифтанд. дар шаҳри Душанбе бо ҳузури Абдулло Раҳмонзода раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, Дилшод Назаров ноиби раиси ин кумита ва Даврон Ҷураев раиси Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ маросими махсус ҷиҳати қадрдонӣ сурат гирифт. масъулин дар ин маросим иброз доштанд дар остонаи ҷашни таърихии 30-солагии истиқлоли давлатӣ дастоварди наврасону ҷавонони ин федератсия тӯҳфаи арзанда барои ҷашни истиқлол маҳсуб мешавад. Даврон Ҷураев ҳам зимни суханронӣ гуфт, ин дастовард на танҳо марбути федератсияи мо, балки дастоварди варзиши меҳани азизамон аст, зеро ин ҷавонон суруду парчами кишвари моро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намуданд ва аллакай дар сатҳи ҷаҳон ҳам кишвари мо ва ҳам варзишгарони мо мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифтанд. гирифтани 6 медаль аз дастаи ки 12 нафар иборат буд, ин бисёр натиҷаи хуб аст ва ҳатто аз тамоми дастаҳои мунтахаби хориҷ зиёда аз 16 давлат ягон кас Тоҷикистонро ҳамчун варзишгарони хуб дар ҳамин намуди варзиш намедонист. ҳоло он ки варзишгаро омодаанд ба ҷоми ҷаҳон ба Чехия ва шаҳри Прага равона гарданд ва аллакай ҳозир гап аст ки бисёр варзишгароне ки номи ҷоизадорои чемпионати ҷаҳон ва ғолибони чемпионати ҷаҳон алалхусус ба рақобат бо варзишгарони мо тайёрӣ дида истоданд. пас аз гуфтугӯ ва ирояи назару пешниҳодҳо ба варзишгарони ифтихорафари ин ришта, ҷоизаҳои Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ супорида шуд. барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон миёни наврасони 12 то 18 сола ва соҳибони нишонҳои нуқрашудани Исмоил Зайниддинов, Аслиддин Баҳриддин, Умед Маҳмадиев ва соҳиби нишони тиллои чемпионати ҷаҳон миёни наврасон гардидани Хуршед Қудратов ҷоизаҳои дар назар гирифта шуда тақдим шуданд. ҳамчунин ба варзишгароне ки дар чемпионати кушоди Аврупо миёни ҷавонон ва калонсолон соҳиби унвони чемпионӣ ва нишони нуқра шуданд ҷоизаҳои махсус тақдим гардиданд. аз ҷумла барои нишони биринҷӣ Ахмедов Икромҷон, Ҳусайнов Бахтиёр, Исламов Амир Ҳамза ва Али Акбар Арзақулов 10,000 сомони ҷоиза дарёфт намуданд. сазовир ҷоиза шудам. ман ягон вақт роҳ афтода нестам. ҳамаи он хатогиҳои дорам онҳоро ислоҳ карда, боз ҳама вақт ба пеш ҳаракат карда, дар Чехия ки мо мусобиқа Кубок ҷаҳон дорем, дар он ҷо баромад карда, сазовир мехоҳам ки парчами Тоҷикистони азизи мо дар арсаи байналмилалӣ баланд гардад. барои Хуршедзода Беҳрӯз ва Раҷаб Хотабек ки нишони тиллоро дар ин мусобиқот соҳиб шуданд, 50,000 сомонӣ тақдим гардид, то дар оянда боз ҳам тавонанд парчамбардори кишвар бошанд. дар чемпионати Осиё оид ба бокс миёни ҷавону наврасон беш аз 15 давлати минтақа ширкат варзид ва дастаи мунтахаби кишвари мо низ дар ҳайати 21 нафар ба шаҳри Дубай сафарбар гардида буданд ки бо 15 нишон аз ҷумла 1 нуқра ва 14 биринҷӣ ба ватан баргашт. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе мужданҳои кишварро намояндагони кор бо ҷавонон ва варзиш, кормандони Федератсияи бокси кишвар ва мураббиёну наздикону пайвандони варзишгарон истиқбол гирифтанд. дар байни ҷавонон Акбаралӣ Абдураҳмонзода, Искандарбек Рустамов, Абубакр Муродов, Абдураҳим Ёқубов, Сироҷиддин Ҳоҷибоев ва Дурандеш Зубайдов ки дар қисмати нимфинал аз ҳарифонашон шикаст хӯрда буданд, сазовори медалҳои биринҷӣ ва ҷоизапулӣ дар ҳаҷми $1500 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шуданд. дар чемпионати Осиё ки дар шаҳри Дубай байни ҷавонону наврасон баргузор гардид, дар он ҷо зиёда аз 17 кишвари Осиё иштирок варзиданд. аз ҷумҳурии Тоҷикистон варзишгарони мо 21 нафар иштирок карданд ва сазовори 15 медал гардидем. 14 медали биринҷӣ, 1 медали нуқра.
که این هم بسیار خیلی نتیجه خوب است. ягона нишони нуқраи варзишгарони тоҷикро аз чемпионати осиё миёни ҷавонон ва наврасон Руслан Ғаффоров ба даст овард. аввалин маротиба аст ки чемпионати осиё миёни наврасон ва ҷавонон дар як вақт ва дар як ҷой баргузор шуд. ҳамакнун бори аввал дар чемпионати осиё миёни ҷавонон ва наврасон дар баробари медал ҷоиза пулӣ низ тақдим гардид. варзишгарони мо миёни наврасон 9 медал, 1 нуқра ва 8 биринҷӣ, миёни ҷавонон 6 медали биринҷӣ ба даст оварданд. ва дар шаҳри Дубай чемпионати Осиё гузашт байни ҷавонон ман саҷода ҷои сеюм шудам. ман аз ин рӯ афтода нестам ки дар оянда мусобиқаон дар пеш аст ва кӯшиш мекунам ки дар оянда чемпиони ҷаҳон, чемпиони олимпиада шавам. дар мусобиқа дар сатҳи баланд гузашт ки дар он ҷо хеле давлатҳои пурқувват буд. ҳамакнун мужданҳои ҷавони Тоҷикистон барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон омодагӣ мебинанд. дар ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мусобиқаи футболи хурд байни сокинони маҳаллаҳо баргузор шуд. дар ин чорабинӣ 16 даста байни ҳам сабқат карда барои дарёфти ҷом ва зинаи аввал талош карданд. бахшида ба 30 солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҷалби сокинон ба футбол, ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим байни онҳо ва дарёфти беҳтарин футболбозони ғайрикасбӣ ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои ноҳиявию вилоятӣ дар ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мусобиқаи футболи хурд байни сокинони маҳаллаҳои ин ҷамоат баргузор шуд. мусобиқаи мазкур бо иштироки 16 даста аз 10 июл оғоз гардида то инҷониб идома ёфт. маврид ба зикр аст ки сокинони ҷамоати мазкур ба намуди футбол таваҷҷӯҳи зиёд доранд ва дар ин минтақаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мунтазам мусобиқаҳои футбол байни сокинони маҳаллаҳо баргузор гардида бо иштироки дастаҳои сершумор ҷараён мегиранд. аз байни 16 даста дар натиҷаи сабқатҳо тимҳои Сойча Пилус ва Меҳроварон маҳорати баланд нишон дода ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. даври ниҳоии мусобиқа дар сатҳи хуби ташкилӣ ҷолибу тезутунд идома ёфт ва футболбозони дастаи Сойча Пилус ҳарифони худро бо ҳисоби 5-1 шикаст доданд ва бозингарони беҳтарин ва ғолибони ҷоизадорони ин чорабинии варзишӣ ҷом, медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ дар фазои тантанавӣ тақдим карда шуданд. аз тарафи роҳбарияти ҷамоати деҳоти ёва ва масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қайд карда шуд ки бо мақсади ҷалби сокинон ба варзиш баргузории ин гуна чорабиниҳои варзишӣ минбаъд низ ба нақша гирифта шуданд. бисёр хурсандам ки дар ин мусобиқа ҷои аввалро иштиғол кардем. раҳмат ба мусобиқаи ташкилгарон ки миннатдории худро ба ёд меонанд. шукрона мекунем аз соҳиби султани Тоҷикистон ки ба варзишгарон тамоми шароитҳо муҳайё шудааст. мо вақти холигии худро доим ба варзиш мегузаронем. дар баробари дигар соҳаҳои хоҷагии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ҷавонони Бадахшон низ дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. онҳо дар мусобиқаҳои мухталифи минтақа ва ҷумҳурӣ ба натиҷаи назаррас даст ёфта ҳайати мунтахабҳои ҷумҳуриро низ мукаммал намуданд ки ин аз малакаи баланди варзишии онҳо шаҳодат медиҳад. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. дар давоми 30 соли соҳиби истиқлолӣ бо таваҷҷӯҳи асосӣ аз солгузори сол ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи варзиш дар вилоят рушду равнақ ёфт. бунёди маҷмаи варзишӣ дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон толору майдончаҳои варзишӣ далери равшани дастгирии ҳукумати мамлакат нисбати ҷавонон ҳамчун қишри ояндасози Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чандин иншооти варзишӣ бунёд гардида, сохтмони дигар майдончаҳои бешумори варзишӣ бо маром идома дорад. фароҳам овардани чунин шароит барои ҷавонон ин қишри созандаро муаззаф месозад, то дар ҷодаи варзиш шарафи на танҳо вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, балки Тоҷикистони азизро дар сабқатҳои байналмилалӣ баланд бардоранд. бунёди инфраструктураи лозима барои равнақи соҳаи варзиш имкон медиҳад, то наврасону ҷавонон беш аз пеш ба варзиш машғул шуда дар ояндаи наздик парчамбардорони миллату давлати худ бошанд. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар муқоиса бо солҳои 1991, солҳои 1992 ва ҳамон солҳое ки душвортарин барои тамоми мардуми Тоҷикистон буданд, агар имрӯзо муқоиса кунем таҳти роҳбарии бевоситаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамон аз рӯзҳои аввал ҷавононро дар мади аввали худ қарор гузоштанд ва як қатор барномаҳои соҳавӣ, барномаи миллии рушди иҷтимоии ҷавонон, барномаи саломатии ҷавонон, барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, барномаи
مجموعه رشد تربیت جسمانی و ورزش برنامه فوتبال قبول گردیدند و این گونه برنامه ها این گونه شرایط ها فراهم آورده شدند. наврасони ҷавонони вилоят аз бунёди толору варзишгоҳҳо ва майдончаҳои варзишӣ дар қаламрави шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон изҳори қаноатмандӣ намуда кӯшиш ба харҷ медиҳанд то ба истифода аз чунин имконият ба натиҷаҳои назаррас ноил гарданд. با دستگیری به واسطه مقامات اجرای حکومت دولتی ولایت مختار کوهستانی بدخشان، حکومت جمهوری تاجیکستان، شریکان رشد و دیگر صاحبکاران سخاوت پیشه امروز در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان تنها در سال 2020 زیاده از 16 میدانچه ورزشی با مبلغ 10,500,000 سامانی ساخته به استفاده داده شده و در سال 2018 در سال 2019 از طرف پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امالی میدانچه های نو زمانوی با طرح نو زمانوی در شهر خوروغ در محله های شهر خوروغ ساخته و بهر نورسان و جوانان همچون توفه سپریده شدند و همزمان نیم سال از طرف پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میدانچه های نو زمانوی در شهر خوروغ و نویه های شغنان و روشان ساخته به استفاده داده می شود. در دوام 3 سال اخیر زیاده از 30 میدانچه نو زمانوی تالار ورزشی ساخته به استفاده داده شدند. از شرافت استقلالیت دولتی امروز جوانان در جوده‌های گوناگون کار و فعالیت نموده همچون نیروی سازنده در مقام راهبری کننده نیز نقشی بارز دارند. جوانی دوران طلایی حیات انسان است. از زمان صاحب استقلالی مملکت حکومت کشور نسبت به جوانان احترام به اندازه داشته این قشر جامعه را همچون کفیل آینده باثبات کشور تامین کننده صلح و ثبات و وحدت کامل ملی معنیداد میکنند. باعث خوشبختی است که تمام ساکنان آباد و آزاد تاجیکستان عزیز ما امسال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را پیشواز میگیرند. مورد ذکر است که از روز اول به دست آوردن استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان مسئله جوانان در مد نظر حکومت جمهوری تاجیکستان قرار گرفته است. محض در دوران صاحب استقلالی دولتی جهت دستگیری جوانان زمینه مساعد فراهم آورده شده است که فعالیت آنها در شرایط مناسبت‌های نو سیاسی و اجتماعی معین کرده شده است. با تشبث و پیشنهاد اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت امام علی رحمان سال 2017 سال جوانان اعلان گردید که برای جوانان مایه افتخار و سرفرازی بوده. جوانان از این توجه پیشوای ملت روح و روان تازه گرفتند و به خدمت صادقانه مرز و بوم وطن مادر آغاز نمودند و برای پشتیبانی آن منفعت‌های دولت و ملت آمادگی همیشگی را قرض فرزندی می‌دانستند. امروز جوانان ولایت امکانیت دارند تحصیل خود را در جمهوری و بیرون از آن ادامه دهند و در آینده به خلق و ملت خود خدمت بی‌دریغ نمایند. محض همین است که طی 2 سال اخیر در ولایت مختار کوهستان بدخشان با دستگیری به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان 40 انشاءات ورزشی بنیاد و موارد بهره برداری قرار گرفتند. از جانب اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان برای رشد و نمو ساحه ورزش، ساحه علم آموزی و از خود نمودن تکنیک و تکنولوژی زمانوی برای جوانان ولایت مختار کوهستان بدخشان بسیار شرایط ها فراهم آورده شدند. ساخته به استفاده داده شدن و یگانه مرکز جوانان ولایت مختار کوهستان بدخشان که واقع در مرکز ماموری ولایت مختار کوهستان بدخشان است و دارای تمام شرایط های مساعد برای فراهم آوردن علم آموزی، تجربه آموزی، شرایط مساعد فراهم آورده شده است و غیر از این ساخته به استفاده داده شدن ده‌ها مکتب ها، هزارها مکتب هایی که برای محض مستحکم نمودن سویه دانش نورسان و جوانان پایه اساسی می باشد. این نیز در حیات اجتماعی و فرهنگی و سیاسی که جوانان نقش بس و باسزایی دارد. جوانان دوران استقلالیت به آن عقیده‌اند که تنها حس بلند خودشناسی و خودآگاهی ملی، وطن‌دوستی و میهن‌پرستی و صداقت جوانان به وطن، ملت و آب و خاک سرزمین اجدادی گرو امنیت و آسایشتگی جامعه، پیشرفت دولت و آبادی امروز و فردای تاجیکستان صاحب استقلال به شمار می‌روند.
тавре қаблан иттилоъ дода будем аз аввали моҳи сентябр то таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар марказҳои маъмурии вилоятҳо ва шаҳри душанбе мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми формула 55 баргузор мешавад. аз оғози мусобиқаи футболи хурд ки байни дастаҳои ғайрикасбии ташкилоту идораҳои шаҳри Кӯлоб роҳандозӣ гардид, ҳамкорамон Дилшодӣ Нодирхон гузориш медиҳад. мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷумла мусобиқаи футболи хурд бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар майдончаҳои варзишии хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Кӯлоб барои дарёфти ҷоми формула 55 байни кормандони иdoraу ташкилот ва муассисаҳо оғоз гардиданд. зимни ифтитоҳи ин тадбири варзишӣ таъкид гардид ки мақсад аз роҳандозии ин мусобиқа ҳарчи бештар ҷалб намудани ҷавонон ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим, дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ оид ба футболи хурд ва таҷлили сазовор аз ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ унвон мегардад. ёдовар мешавем ки чунин мусобиқаҳои варзишӣ дар шаҳри Кӯлоб баъди бунёди майдончаҳои футболи хурд бо фароҳам гардидани шароити хуби машқу тамрин ва баргузории мусобиқаҳои варзишӣ имконпазир гардида, аз ҷониби ширкати миллии формула 55 дар минтақаи Кӯлоб ҳамасола чунин мусобиқаҳо ба таври анъанавӣ баргузор карда мешавад. бинобар иттилои сардобари мусобиқа Ғайраталӣ Мираҳмадов дар ин тадбири варзишӣ 16 даста аз ҳисоби ташкилоту идора ва муассисаҳои давлатӣ давоми як ҳафта бо ҳам нерӯозмоӣ мекунанд. зимнан бозиҳо аз соати 18 бегоҳӣ оғоз гардида раванди мусобиқаро бошад доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ ҳакамӣ мекунанд. таъкид гардид ки дастаҳо ба 4 зергурӯҳ тақсим шуда аз ҳар як гурӯҳ дудастаӣ ба даври ниманиҳоӣ роҳ меёбанд. иштироки зиёди дастаҳо дар ин тадбири варзишӣ гувоҳ аз он аст ки воқеан ҳам баъди бунёди толору майдонҳои футболи хурд ин риштаи варзиш рӯз аз рӯз миёни сокинон маҳбубияти хоса касб кардааст. дар рӯзи аввали мусобиқа дастаи ҳоҷишариф бо бозори Яглухт, дастаи Сахӣ бо дастаи Нозироти Андоз, фурудгоҳи шаҳри Кӯлоб бошад бо дастаи Тоҷикматлубот ва дар ниҳоят дастаи шабакаҳои барқи минтақаи Кӯлоб бо дастаи дандонпизишк майдондорӣ карда ғолибон имтиёзҳои аввали худро ба даст оварданд. иттилоъ дода шуд ки дар ҷанбаст дастаи ғолиб ва дигар ҷоизадорон аз ҷониби масъулони баргузории мусобиқа бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманди моливу пулӣ сарфароз гардонида мешаванд. бинандагони азиз, барномаи иттилоотии хабар инҷо хотима меёбад. то дидори баъдӣ муваффақ бошед.